салом дӯстони азиз, ман соҳиби 5 фарзанд ҳастам. ва ба ҳайси ронандаи таксӣ кор мекунам. номам Шокир аст. ман мехоҳам дар бораи Алиф нақл кунам. ва чӣ тавр ба тавсияи дӯстам дар ҷустуҷӯяш шудам. қаблан мушкилиҳои молиявӣ доштам ва мехостам телефони нав бихарам. дӯстам ба ман инҷоро тавсия дод. вақте ки ба Алиф омадам, маро ҷавондухтаре ба номи Мағфират пешвоз гирифт. мо нишастем ва ӯ ба ман ҳама шартҳоро фаҳмонд. ман ӯро бо диққат гӯш кардам. ҳама шартҳоро фаҳмидам ва қабул кардам, ки бояд ҳар моҳ насия пардохт кунам. ман ба муҳлати 1 сол насия гирифта будам ва бо гузашти замон нисфашро аллакай супоридам. инчунин ба духтарам телефон гирифтам ва ба дӯстону шиносонам низ тавсия додам, чунки шартҳояш дастрас ва қулай ҳаст. ҳама шахсоне ки қобилияти гуфту шунид надоранд, маблағро дар як вақт пардохт кардан наметавонанд. аз ин рӯ шартҳои Алиф бароямон муфид аст. дар дилбоварӣ ҳаст, ки кор карда ҳар моҳ месупорӣ ва ин қулай аст. Алиф зиндагиро осон мекунад. бо ҳамсарам тасмим гирифтем, ки барои ошхона тафдон, чангкашак, обгармкунак гирем. ба наздикии онҳоро низ ба насия гирифтаму то ҳол пардохт карда истодаам. як вақт санаи 25 маро ба вохӯрие даъват карданд, ки дар Қазоқистон мегузашт. вале рӯзи 30 пардохти насия доштам. бояд онро месупоридам, то ки ҷарима пардохт накунам. хушбахтона дӯстонам ба ман ёрӣ расониданду насияро супоридам ва ба Қазоқистон сафар кардам. дар омон дар вақташ пардохт мекунам. аз ин рӯ Алиф низ ба ман бовар мекунад. дӯстон, дар охир ман ҳаминро гуфтан мехоҳам, ки ҳамаи молҳои ба шумо лозимаро Алиф Бонк ба таври қулаю дастрас ба насия медиҳад. шумо низ метавонед хизматрасониҳояшро истифода баред. салом дӯстам. ман телефон харидам.